салом ба дӯстони вафодори радиои озодӣ, сархати рӯйдодҳоро аз студияи марказӣ тамошо доред. имрӯз 20 апрел дар бораи он мегӯем аз сокинони ноҳияи Рашт хостанд фитри рӯзаро ба мақомот бидиҳанд. Садҳо ҳазор намозгузор дар шаҳр ва вилояти Москав иди Саиди фитрро таҷлил хоҳанд кард. Иззат Амон 50-солагиашро дар зиндон мегузаронад ва агар артиши Русияро танқид кардед, аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум мешавед. Хабарҳои дигарро низ дорем. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар паёми табрикиаш ба муносибати иди Рамазон дигарбора аз мухолифат байни абарқудратҳои ҷаҳон ва таҳдид ба истиқлоли сиёсии кишварҳои хурд суҳбат кардааст. Иди Рамазон дар Тоҷикистон фарду 21 апрел таҷлил мешавад. Дар паёми табрикии Эмомалӣ Раҳмон, ки рӯзи 20 апрел нашр шуд, омадааст бар асари мухолифату низоъҳо байни абарқудратҳо, таҳримҳо ва буҳронҳои молиявиву иқтисодӣ, вазъи минтақаву ҷаҳон бисёр ҳассосу мураккаб шуда, сулҳу ва ҳатто истиқлоли сиёсии давлатҳо осебпазир гардидааст. Зоҳиран манзури ӯ ҷанги Русия дар Украина аст, ки ба иқтисоди Тоҷикистон ва самтгириҳои сиёсии он беасар намонд. Зимнан аз сокинони ноҳияи Рашт хостанд, ки фитри рӯзаро ба раисони маҳалла ва ҷамоатҳои зисти худ супоранд. Фитри рӯза дар поёни моҳи Рамазон асосан ба шахсони нодор тақдим мешавад. Андозааш барои ҳар кас 7 сомонист. Як намояндаи ҳукумат гуфт, онҳо маблағи ҷамъшударо ба оилаҳои фақиру дастнигар мерасонанд, вале мардум ба дурустӣ ин ваъда бовар надоранд. Талаби супурдани фитри рӯза ба мақомот дар ноҳияи Рашт дар намози ҷумъаи 14 апрел аз забони имом Хатибон садо додааст. Раҳматулло Назриев, раиси диҳаи яшм, ба радиои озодӣ гуфт, вазифадор шуданд, ки аз ҳар узви хонавода 7 сомонӣ ҷамъ карда ба маъмурони ҷамоатҳо супоранд. Идея аз чунин кори мақомот истиқбол карданд, чун бовар доранд ба хонаи ятимон хоҳад расид ё сохтмони роҳу иншооте сарф мешавад. Дигарон мегӯянд, азбаски ҳисобу китоби мақомот шаффоф нест ва аз натиҷаи кор гузориш дода намешавад, намедонанд пулхарҷи мискинон мешавад, ба корҳои дигар сарф мегардад ё дар киссаи мақомдорон мемонад. Дар ҳамин ҳол интизор меравад фарду 21 апрел дар шаҳру вилояти Москав ҳудуди 5 миллион нафар дар таҷлили иди фитр ширкат кунанд. Ба навиштаи пойгоҳи Ислом Тудей қарор аст танҳо дар назди масҷиди ҷомеи Москав дасти кам 150 намозгузор ҷамъ ояд. Тибқи маъмул дар ин рӯз дар Москав тамоми масҷидҳо барои қабули намозгузорон боз шуда, дар вилояти Москав дар 50 масҷид, марказҳои исломӣ ва ибодатгоҳҳо ҷойҳои иловагӣ ташкил карда мешаванд. Дар Русия миллионҳо нафар аз муҳоҷирони корӣ аз Осиёи марказӣ ва бахусус Тоҷикистону Ӯзбекистону Қирғизистон кор мекунанд. Бисёре аз онҳо рӯзи ид барои ибодат мераванд ва дар ин рӯз масҷидҳо комилан пур шуда, ҳазорон нафар маҷбур мешаванд, ки дар кӯчаҳои атроф рӯи замин ҷои намоз андохта ибодат кунанд. шумо сархати рӯйдодҳоро аз радиои озодӣ тамошо доред. имрӯз Иззат Амон, яке аз ҳомиёни шинохтаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия, дуввумин зодрӯзи худ ва 50-солагиашро дар зиндон паси панҷара таҷлил мекунад. теъдоде аз дӯстонаш ӯро аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ табрик гуфта ва изҳори умедворӣ карданд, ки рӯзе озод мешавад. Иззат Амонро моҳи марти соли 2021 аз Русия ихроҷ ва баъдан бо гуноҳи қаллобӣ дар умум ба 15 соли зиндон маҳкум карданд. худаш ва хешовандонаш мегуфтанд, ки ӯ ҳеҷ гуноҳе надорад ва танҳо барои танқидҳои сахташ аз ҳукумату раҳбарони Тоҷикистон мақомот аз ӯ ниқор гирифтанд. тарафдоронаш бовар доранд, ки боздошту зиндонӣ кардани Иззат Амон дорои ангезаҳои сиёсӣ буд ва ба танқидҳояш аз ҳукумати Тоҷикистон рабт мегирад. ӯ дар баробари кӯмаки ҳуқуқӣ ба муҳоҷирон дар Русия дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол буд ва баъзе аз сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро зери тозёнаӣ танқид мегирифт. низомиёни Украина мегӯянд рӯзи дуввум аст, ки нирӯҳои Русия бо истифода аз паҳбод ё дронҳои сохти Эрон ба иншооти ғайринизомӣ дар он кишвар зарба мезананд. Дар ҷои дигар, дар вилояти Донецк, Русия ҳамлаҳо барои ишғоли шаҳри Бахмутро, ки моҳҳост ҷанг барои он идома дорад, сахттар карданд. Сергей Лисяк, раиси идораи низомии вилояти Днепропетровск, рӯзи 20 апрел гуфт, Русия ба ин вилоят бо 6 паҳбоди қотил ва ё ҳавопаймои бесарнишини сохти Эрон ҳамла кардааст. Ба гуфтаи фармондеҳони
نیروهای هوایی اوکراین آنها در جنوب و شرق اوکراین 10 پهپادی روسیه را سرنگون کردند. بنا به گزارش‌ها در نتیجه حمله‌های روسیه در یک شبانه روز گذشته در ولایت دونتسک 1 نفر کشته و 13 کسی دیگر زخمی شدند. در این ولایت به گفته مقامات از زمان آغاز جنگ تا کنون تقریبا 1500 نفر کشته و بیش از 3400 نفر زخمی شدند. اکنون در روسیه آنهایی را که به طور عمومی ارتش این کشور را بدنام میکنند از حق شهروندی محروم می نمایند. اصلاحات به قانون در این زمینه را دومای دولتی روسیه جانبداری کرده است. تغییرات از جمله به مهاجران صاحب شناسنامه روسی داخل دارد. طبق امور وزارت کارهای داخلی روسیه در سال 2022 بیش از 173,000 زادگان تاجیکستان شناسنامه روسی گرفتند. بیش از 121,000 نفر دیگر حق اقامت دائمی را دارند و به احتمال زیاد سال 2023 شناسنامه روسی را به دست می‌آورند. اما حامیان حقوق مهاجران با نظرداشت سفربری شهروندان روسیه به جنگ اوکراین به مهاجران مشورت می‌دهند که فعلا از گرفتن شهروندی روسیه خودداری ورزیده جانشان را زیر خطر نگذارند. دوستان مهربان، حالا می‌بینیم که قرب اسعار خارجی در تاجیکستان چگونه است. امروز 20 اپریل بانک ملی 1000 روبل روسی را برای عوض 133 سومانی و 50 درم پیشنهاد می‌کند. $1 10 سومانی و 91 درم و 1 یورو باشد 11 سومانی و 95 درم نرخ دارد. بینندگان مهربان، در همین ثانیه برنامه سرخط رویداد را پایان می‌بریم، اما من با شما خیر خوش نمی‌کنم. 4 ساعت پس برنامه اخبار آزادی تقدیمتان می‌شود. با امید دیدار بعدی روز خوب داشته باشید.